тағйирёбии иқлим яке аз мушкилотҳои баҳсалабу муҳимтарини сайёраи Замин ба шумор рафта, таваҷҷӯҳи аҳли башарро ба худ ҷалб намудааст. давоми даҳсолаи охир паёмадҳои манфии тағйирёбии иқлим, ки ба андозаи муайян аз фаъолияти инсон вобаста аст, ҳарчи бештар аз худ дарак медиҳад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханронии худ дар конфронси сеюми умумиҷаҳонӣ бахшида ба проблемаи иқлим 3 сентябри соли 2009 зикр намуда буданд, ки тағйирёбии иқлим яке аз проблемаҳои муҳимтарини муҳити зист буда, қариб ба тамоми ҷанбаҳои фаъолияти ҳаёти мардуми сайёра таъсир расонида истодааст. возеҳ аст, ки сабаби асосии тағйирёбии иқлим то рафт афзоиш ёфтани партовҳои газҳои гармӣ ба фазо мебошад. танҳо дар давоми якчанд даҳсолаи охир ҳаҷми партовҳои умумии газҳои гармӣ 70% ва сатҳи ғализии яке аз газҳои асосӣ дуоксиди карбон қариб 1.5 баробар афзудааст. ва ин ҳам маълум аст, ки манбаи асосии партовҳои газҳои гармӣ соҳаҳои саноат ва махсусан энергетика мебошад, зеро талаботи асосии ҷомеаи ҷаҳонӣ ба энергия аз ҳисоби истифодаи навъҳои зеризаминии сӯзишворӣ, нафту газ ва ангишт қонеъ гардонида мешавад. ин дар навбати худ боиси хориҷшавии миллиардҳо тонна партовҳои газҳои гармӣ гардида, афзоиши сатҳи ғализии онҳо дар фазо ба тағйирёбии умумии иқлим оварда мерасонад. воқеан тараққиёти босурати илму техника на ин ки диққати олимони соҳаҳои табиатшиносӣ ба биосфера, ҳамчунин муҳити зисти организмҳои зинда, балки дигар соҳаҳои илм, риёзӣ, ҳуқуқ, этика, фалсафа ва ғайраро ба худ ҷалб кардааст. ҳар сол майдони зиёди ҷангалзорҳо нест карда шуда, ҷойи ҷамъҳои организмҳои табииро сунъӣ иваз мекунад ва баъзе намудҳои растаниҳо, ҳайвонҳо, ки як вақтҳо миқдорашон хеле зиёд буд, онҳоро то ба нестӣ оварда расонида истодааст. партовҳои саноатӣ тамоми экосистемаи обӣ, хокӣ ва ҳайвониро олуда мекунанд, ки ҳама ин ба вайрон шудани асоси биологии ҳаёт ирсият таҳдид мекунад. норасогии об, ғизо ва ғайра ҳақиқати воқеӣ шудааст ва бо афзоиши аҳолӣ боз ҳам шадидтар мегардад. инсон метавонад бе истифодаи ғизо то 30-40 рӯз, бе об 5-10 рӯз ва ҳаво то 5 дақиқа умр бинад. барои ҳамин инсон бояд барои фаъолияти ҳаёти худ об, ғизо ва ҳаворо истифода барад. аз рӯи ҳисоби олимони соҳаи табиатшиносӣ, шароити имрӯзаи сайёра метавонад то 10 миллиард одамро ба ғизо таъмин намояд. аз сабаби нобаробар тақсим шудани маҳсулоти биосфера, қариб 1.5 миллиард аҳолии рӯи Замин, хусусан дар қисми ҷанубу шарқии Осиё ва баъзе мамлакатҳои қитъаи Африко, норасогии ғизо мушоҳида мешавад. ҳар сол дар сайёра то 80-90 миллион нафар одам зиёд мешавад, ки ин дар оянда талаботи одамонро ба ғизо боз ҳам афзунтар менамояд. омили антропогенӣ, ки яке аз омилҳои асосии табиат ба шумор меравад, бузургтарин садамаҳои техногенӣ ва офатҳои гуногунро ба вуҷуд меорад, ки ин метавонад ба қабатҳои биосфера таъсири манфии худро расонад. экология ҳоло дар ҷаҳони муосир қисми ҷудонашавандаи сиёсат, иқтисодиёт ва афкори ҷамъиятии мардум, гарави саломатии ҷомеа ва пирӯзию комёбии давлату давлатдорӣ гаштааст. об яке аз унсурҳои асосии табиат буда, дар таркиби кулли ашёи зиндаву ғайризинда дида мешавад. аз асри 20 инҷониб мушкилии нарасидани оби тозаи ошомиданӣ ҳамчун мушкилоти глобалии замони мо ба ҳисоб меравад. аҳолии ҷаҳон бо сурат меафзояд ва ҳамзамон талабот ба оби тозаи ошомиданӣ зиёд мегардад. то моҳи майи соли 2024 шумораи аҳолии ҷаҳон 8 миллиарду 108 миллион нафарро ташкил медиҳад. норасоии оби нӯшокӣ бо оқибатҳои тағйирёбии иқлим,
фаъолияти инсоне ки боиси коҳиши зарарҳои об аз ҳисоби ифлосшавии экосистемаи оби ширин, инчунин оқибатҳои урбанизатсия ва тағйирёбии истифодаи замин гардида истодааст. зиёда аз 40% аҳолии ҷаҳон аз нарасидани оби ошомиданӣ азият мекашанд, яъне 3 миллиард нафар ба системаи мутамаркази обиёрӣ дастрасӣ надоранд. агар чораи андешида нашавад, пас то соли 2030 қариб 5 миллиард нафар бе оби нӯшокӣ боқӣ хоҳанд монд. ин масъалаҳоро ба инобат гирифта бо сиёсати хиратмандона, ташаббуси судмандона ва дурандешиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон аз минбари бонуфузи созмони милали муттаҳид боиси эътироф шудани 5 ташаббуси Тоҷикистон ифтихору сарбаландии ҳар як тоҷик аст. яъне эълони соли 2003 соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2015 10-солаи байналмилалии об барои ҳаёт, соли 2013 соли байналхалқии ҳамкорӣ дар соҳаи об, солҳои 2018-2028 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва панҷум соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи тиряхҳо. ин ташаббусҳо дар роҳи таҳким ва мусоидат ба татбиқи ҳадафҳои рушди устувор ва ҳалли мушкилоти соҳаи об саҳми арзишманд гузоштаанд. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои захираҳои бузурги оби тозаи нӯшокӣ буда, аз рӯи захираҳои об дар Осиёи Марказӣ ҷойи аввалро ишғол менамояд. айни замон захираҳои об дар кишвар манбаи асосии истеҳсоли энергия ба шумор рафта, 95% барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути нерӯгӯҳои барқи обӣ истеҳсол карда мешавад. захираҳои обӣ дар соҳаҳои оббиёршаванда ва истеҳсолот тақрибан 80% маҳсулоти кишоварзӣ, таъминоти оби нӯшокӣ ва санитария, саноат ва моҳипарварӣ ки барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои босифат нақши муҳим доранд, истифода мегардад. Тоҷикистон дар байни 200 кишвари ҷаҳон аз рӯи партовҳои қиёси дуоксиди карбон дар ҷойи 150 қарор дошта, ба гурӯҳи кишварҳои хориҷкунандаи ҳаҷми ночизи партовҳои гази гармӣ шомил аст. партови газҳои гармӣ дар Тоҷикистон ба ҳар нафар аз меъёри миёнаи ҷаҳонӣ хеле кам аст. соле на камтар аз 1 тонна ба сари ҳар як одам мебошад. кишвари мо дар Осиёи Марказӣ аз рӯи ҳаҷми партовҳо ҷойи охиронро ишғол мекунад ва ҳиссаи он дар миқёси минтақа камтар аз 5%-ро ташкил медиҳад. ҳолати кунунии вазъи муҳити зист дар ҳавзаи дарёҳои фаромарзӣ бо сабаби афзоиши тадриҷи аҳолӣ, талаботи рӯзафзуни рушди саноат, густариши пайвастаи масоати заминҳои обӣ, фарсуда гардидани шабакаҳои оббиёрӣ, истифодаи ғайрисамараноки захираҳои об ва нокифоя будани имкониятҳо барои пешгирӣ ва коҳиш додани таъсири офатҳои табиӣ метавонад бештар осебпазир гардад. пас баргузор шудани чунин ҳамоиш барои боз ҳам муайян кардани мушкилоти норасоии об, муайян кардани сабабҳои обшавии пиряхҳо ва ҳолатҳои дигар мусоидат хоҳад намуд. ташкил намудани ҳамоиши илмӣ барои инкишофи зеҳнӣ, шинос шудан ба малакаҳои илмӣ ва ҳамчунин муайян намудан ва ҳалли мушкилоти мавҷуда мусоидат хоҳад намуд. мо ба ташкилкунандагон ва ширкатнамояндагони ин ҳамоиши илмӣ миннатдорӣ баён менамоем ва дар кори конфронс барору комёбиҳо таманно дорем. ташаккур ба диққататон.